ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ва нафароне ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 24 ноябри соли 2025 сол, навори хонаҳои фурӯшӣ. Половина видео бачаҳо хонаҳои Душанбеай. Тамошо кунед, бовар кунед, нарх хонавои беҳад зур, рекламаҳо гарени зур шудан, велосипедҳои фурӯшӣ дорем, молҳол фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва як када бо замин дар кора. Кадомитон замин дорен, заминтона мефурӯшем бачаҳо. баъдан барои реклама хона, замин, мошин, квартира чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунен, рекламаш када фурӯшта мегзорем. Бачако, бачако, конкрет гуфтезам по-братски ҳамин дар морда якта лайк монен, дар канал подписатсия кунен, видеоро сар мекунем то охир тамошо кунем бачаҳо. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акаи Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Сауду ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. нигоҳ кунед бачаҳои азиз, ин яка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТВ. мада замин дар кор аз тарафҳои шаҳри Ваҳдат, территорияи Чиламазор ёки Андигонда боша. агар 6 соти хай ёки 7 соти хай кадомитон дорен, дар WhatsAppам занг занед, ман мехарам мегавам. бениҳоят варианти зур, шанси беҳтарин барои нафароне ки заминҳошона хоҳиши фурӯхтан дора. инам яка мегиранд аз Ваҳдат, Чиламазор тарафош ёки Андигонда боша мешавад. 6-7 сотих мегирем. занг занед бачаҳои азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотих замин дорои 4 ҳуҷра. ин хона дар территорияи Душанбе, дар Зарафшон, Зарнисор қарор дорад. маҳаллаи Армоғонда қарор дорад. аз роҳи калон 1 километр боло пушти қурутубхонаи Баракатда қарор дорад. обсвет ҳастае. хона дар роҳи 1 километр боло аз роҳи калон дӯстони азиз. роҳ асфалт кардагӣ, ремонти хона миёна, 2 сотих замин дора, агарот дора, дарахтҳои мевадиҳанда дора. ремонтҳо барои зиндагӣ кардан тайёрай. 370 000 сомон нарх доранд. ина дӯстон, одамои серьёзнид аз думи Сауду ТВ хати ака чахчах карда бигиренш. ман фақат навор мекунам, шумо лайкотона мондан гирен. мегзарем ба дуюмин фурӯши молҳо. фурӯши молҳо аз ҷумла буқача, дута гови фурӯшӣ. адресҳо дар ноҳияи 5. якто гови 5 сола бо буқачае ки дидестен
ҳардаш 35,000 сомон савдо мешавад. гови дуюм боша агар 2 сола ҳай айни замон буғузай, яъне ки худо хоҳад ба наздикӣ мезояд. Ягон буқачай, ягон гусалачаҳай иншоалло мезояд. иша мега 18,000 нарх дорад. ду рақами WhatsApp рӯи экрани шумо далши маълумот бигирен. шир, масъалаи шир доданаш ҳамун 35,000аш аз 10 то 15 литр аз охур зависид мекунад. Яъне ки аз ҳамун тарите ки аз ҳамун хӯрокае ки метен аз ҳамун зависид мекунад. аз 10 то 15 литр беҳад гови аҳл астае мега ҳозирашта кӯдакомон ҷӯшидестае ҳамигова. Анаи гов бошад дӯстон, дуюм гов ки 18,000 сум меганиша. хай ака мо мол ҳол қатъиу сарукор надорем. хитон бо далши чахчах кунен, дар рӯшании видео ка роитон куна бо муомила кунем бигирем бачо. Айни замон молу ҳол гарени қимат. хулоса ки ду рақами WhatsApp аз думи Саудо ТВ занг занем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бача азиз. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, деҳаи Ҷангалак, гирду атроф маҳкам, хона бо кирпичи пухта бардоштагӣ, дар ҳолати коробка кардагӣ, кириша маҳкам кардагӣ ва сесмаҳошам рехтагӣ. бачо занг занед, шахшах кунен. 220,000 нарх, сеҳуҷрага 3 сотих замин, Исмоили Сомонӣ, деҳаи Ҷангалак, 1 километр масофа аз роҳи калони Душанбе Хуҷанд то даруни ҳавлӣ. Навастройка 3 сотиха, 3 дархона бо 1 веранд ва таҳхона, падвал бо хишти пухта, 3 тараф забор гирифтагӣ. 220,000 нарх дорад. рақамҳои 1218, рақамҳои соҳибхона аз номи мо Саудо ТВ ба дили пур метавонед муроҷиат бикунед. лайкотон намонед, дар канал подписатсия кунед. баъдан мегзарем ба чорумин великҳои фурӯшӣ. ами Саудо ТВ вақте ки хонаҳора чизе ки бошад бисёр савдо кардан гирифт бачо, баъд ами через тавсия бурӯи кардан мегиранд ки ами канал хонара фурӯхт, замина фурӯхт, квартирара фурӯхт, баъд наи великоам муроҷиат карда метавонанд бачо. великҳои фурӯшӣ астае ки истеҳсоли Корея. нархҳо ҳархела дар рӯи экрани шумо бачо азиз. састиянҳои хуб, дастафка ҳаст ба тамоми минтақаҳои Тоҷикистон. дастафкаи ройгон дорад дӯстон. занг занед. рӯи экранда нархҳои ҳар як велик навиштагӣ ҳастаи. рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо занг зан масъят мекунед. корейский велосипед аз хитоӣ нигоҳ карда мега назар ба хитоӣ бачо азиз. састиянҳои созай бо қувват, запчастҳои бо қувват доранд. мегирен, хуб хитон тайёрш мекуненда, ҳай карда мегарденш. ина марамат великҳои фурӯшӣ. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар Соколи этаж 44 квадратный метр дар ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе. Соколни ремонти тайёр, духонагаи 44 квадрат, 235,000 сомонӣ. хуб обши 44 квадрат, 2x2 спални, 1 кухни калон бо ҷои нишаст, 6x3 дора калидор, ҳаммом, ҳоҷатхона якҷоя кардагӣ, тирезаҳо калон, баландии хона 2,90, ремонт миёна. хуб хона ҳуҷҷатҳо шартномавӣ. занг занед бачо, 235,000 сомонӣ. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, дар ноҳияи Шоҳмансур поёни Мавлоно дар Ҳалқаҷар будааст. хонаи ҳавлигӣ 6 сотих замин, 6 ҳуҷрага, хуб ва 2 комната ва калидор, ремонт 4 комнат дига шикатур монтаж кардагӣ. 620,000 сомон нарх. ду рақам рӯи экрани шумо. мактаб дар пеши хона, беморхона, масҷид наздикишда.
хоб хонара мега мефурӯшем, мега бояд срочно фурӯшем сум дар корай. Очам мега бояд Россия рава, ба ҳам хотир савдо мекунад бачаҳо. Одамои серьёзни 620 000 нархаш кам беш бо муомила дорад. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар якум этаж масоҳати 33 квадратни метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 290 000 сомон нарх. хона ремонт кардагӣ тайёр. Душанбе, ноҳияи Сино. хуб, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. Ахираш рақамош 1 2 3 4 1234. хонаи фурӯшӣ дар Гипразем. Дом иборат аст 4 ошёна. хона дар якум ошёна қарор дорад. назди автомои Кадабдасай. хона дар ошёнаи якум. 33 квадрат. 290 000 сомон нарх. занг занед дӯстон, хитом бо далши маълумотша бигирен. бачаҳо лайкотонро монен, подписатсия кунен. аз куҷо хона, замин, квартира чизе дар корай дар ҳамун таги комментария фикротонро нависта монен. худо хоҳад мо ҳаракат мекунем ки аз рӯи комментҳо шумо навор бикунем ва одамое ки мисол мебинанд талабот ҳаст хонаҳошро рӯй мекунем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исматшариф, деҳаи Хуррамзамин. пештара ҷартепа ҳаст ку. чорхонага масоҳати 6 сотиқ замин. 320 000 нарх бо ремонтҳои замонавӣ. хоб бания кухни дора. боз се дар хонаи дига бо гараҷи мошин мега битонаш 1,5 баландӣ рехтагӣ тайёракай. об свети доимӣ дорем. хонара соли 2016 сохтагиай ба лойдевол сохтагиай. наздикиша мактаб, бозору садик, стоматологияу масҷид, ресторан, заправкаҳо, стройматериал ва сехҳои семенблокбурорӣ ҳастаи ҳуҷҷат дора. ремонт дора. суми наличи дар кураи баъзе чизош дар ҳолати савдо места. ҳамин хел нарх 320 000 сомонӣ. ина дӯстон занг зада масиҳат карда бигиренш. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар соколни этаж. масоҳати 39 метри квадратӣ. дар шаҳри Душанбе дар Цирк қарор дорад. ремонт дараҷаи олӣ. 320 000 39 квадрат. як ҳуҷрага дар соколни этаж. падвал бачо гуфтамонем дар Циркай ҷош зури бадай не ки хай падвалай. одамое ки ҳамун тарафҳои ҷои обод хонахар ҳастен 320 суми камам нестай бачо, хеле сумай. не ки Душанбедам территорияи Циркам ҷои ободу зурай. аммо соколниш фикр мекунем ки ба гуфтаи баъзеҳо ки мо зиндагӣ накардем, ба гуфтаи баъзеҳо ки ҳавош камтаракай баъд намедора меган. ушак худо медонаву ҳамон одамое ки медонанд ҳамо медонанд. 39 квадрат 320 000 сомонӣ. занг зад пурсон шунусон азиз. лайкотонро монен, подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. аз куҷо хона замин дар корай таги комментария нависта монед бача азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ коробка ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исматшариф, деҳаи Хуррамзамин, пештара ҷартепа. се хона 6 сотиха. 220 000 нарх. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. мега об свет дорам. соли 2024 сохтагӣ бо хишти лойблоки хомблок зура. хоб хонаҳо 9 ба 3, 4 ба 3, 3 ба 3, калидор 2.5 ба 9 мебошад дорад. наздикии мактаб, масҷид, магазинҳо, бозору садик, 2 балниса, аптека, ресторан, стройматериал ва сехҳои семенблокбурорӣ ҳастаи ҳуҷҷат дора. хона коробка мебошад. суми налиш дар кораи бемор дорум, савдо мекунам. 220 000 сомонида якчи нимчи муомилаш мекунам бачо азиз. ина марамат занг зада чахчах карда бигиренаш. ман авор мекунам, шумо рӯё кунед, шумо тамошо кунед, шумо бихаренда баъд лайкотона ҳатман монед бачо азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ сон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар открити лестнитсада қарор дорад. як хонага квартира дар якум этаж масоҳати 30 метри квадратӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, 46 микрорайон, диагностикада қарор дорад. Душанбеда Фирдавсӣ диагностика. 415 000 сум 30 квадратни метр. нарха бинен
як хонага 415,000 сомон. одамои серьёзнитон занг занед. Открытие лестница. Хунаи калон дар 46 маҳалла пушти МБТИ. Ремонташ люкс. Бо тамоми санъат ба чизи чорааш отоплени оби гарм ҳастай, оби хунук ҳастай. Хулоса ремонташам сӯзай 415,000 сомон нарх дора. Занг зада дӯстон чахчах када бигиринаш. Хонаҳо чӣ хеле бачо арзонай, қиматай нархҳо чӣ хел шид, маъқул шид нашид, аз куҷо хоҳанд дар кор фикротон нависен. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 4 этаж масоҳати 54 квадрат метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 490,000 нарх. Хона аз калсавои политехникум тарафи роҳи нав, канечкаи маршрутҳои 11. Квадрат 54 квадрат. Духонага этаж 4 этаж. Документ техпаспорт дора, ремонт кардагӣ. Политехникум кӯчаи Арбобхотун да қарор дорад. Новостройка. хона ба ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. Касоне ки харидори конкретни ҳастен аз пеш омода бинен, иншоалло ки маъқултон мешавад. 54 квадрат 490,000 сомон. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 4 сотиха дорои 3 ҳуҷрага дар ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе. 500,000 сомон нарх. хона дар канечкаи 26 84645. об пастани 3 дар хона, ҳаммом даруна беруна ҳастай, ҳоҷатхона ҳастай, ошхона ҳастай, падвал, кухни, обдон, 10 тонага, забор гирифтагӣ, дарвоза дора, ҳуҷҷатош ҳама чӣ дора. хоб нотариус афон мекунем мега тамом. Айраҳи калон то хона 600 метр. роҳай симент. хоб далши чизоша дидесен чӣ хел ҳолатай. дӯстон навор тамом шид. чизе ки буд ёфтем рӯй кунем, навор кардем. баъдан барои реклама хона, замин, мошин чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунен. реклама када фурӯшта мегзорем. лайкотон монен, подписатсия кунен. зинда бошен, сарбаланду обод бошем бачаҳо.